салом бинандагони гиромӣ, ин лаҳза барномаи нобеғагони фарду аст манзури шумо. дӯстӣ ва қобилияти ҳамкорӣ кардан барои кӯдаконе ки ба мактаб мераванд хеле муҳиманд. дар синни 7-11 сола кӯдакон тадриҷан меомӯзанд ки чӣ гуна бо ҳамсолони худ муносибат кунанд ва дар гурӯҳ кор кунанд. таҷрибаи дигар давлатҳо нишон медиҳад ки дар мактабҳои пешрафта ба кӯдакон аз ибтидо корҳои гурӯҳӣ медиҳад то онҳо ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамдастиро ёд гиранд. дар анъанаҳои шарқиёна бахусус дар ҷомеаҳои деҳотӣ кӯдакон аз хурдӣ дар корҳои умумии хона ё ҷашну маросимҳо бо ҳам меҳнат карда ҳамкории дастаҷамъиро таҷриба мекунанд. барои одат додани кӯдак ба дӯстӣ пеш аз ҳама ӯ бояд арзиши дӯстӣ воқеиро дарк кунад. волидайн метавонанд дар бораи дӯстони кӯдаки худ қисса кунанд ва фаҳмонанд ки дӯсти ҳақиқӣ кист. он ки дар вақти хушиву мушкилӣ бо ту мемонад ростқавл аст ва туро дастгирӣ мекунад. инчунин падару модар бояд барои фарзандашон шароите фароҳам оваранд ки бо ҳамсолонаш бештар иртибот кунад. онҳоро ба хона даъват кунанд ё дар маҳалла бозиҳои муштарак ташкил намоянд. ҳангоми пайдо шудани низоъ байни кӯдакон волидон бояд миёнаравӣ кунанд ва биомӯзонанд ки бо роҳи гуфтугӯ мушкил ҳал шавад, на ҷангу ҷанҷол. одат ба ҳамкорӣ низ оҳиста рушд дода мешавад. дар хона волидайн метавонанд кӯдакро ҷалб кунанд ки дар корҳои муштарак, масалан пухтани хӯроки оддӣ ё тартиб додани хона кӯмак расонанд. дар мактаб омӯзгор метавонад гурӯҳҳо созмон диҳад то хонандагон дар иҷрои лоиҳаҳо ё таҷрибаҳо якҷоя кор кунанд. ҳамин тариқ кӯдак мефаҳмад ки дар гурӯҳ кор кардан маънои тақсим кардани вазифаҳо, шунидани фикри дигарон ва якҷоя ба ҳадаф расиданро дорад. ин маҳоратҳо дар оянда низ дар таҳсил ва зиндагӣ ба кор меоянд. дӯстони азиз, оё шумо ин таҷрибаҳоро анҷом додаед? шарҳи худро ба мо ирсол намоед. сарпарасти барномаи мо ширкати Линдавид мебошад. новобаста аз боду ҳаво ва фасли сол, оилаи мо сири хурдакаки худро дорад. Линдавид бо витамини D.